ба додгоҳ рӯзноманигорон ва теъдоде аз хешовандони ин афрод ва вакилони дифои онҳо раҳ дода шуданд, вале барои наворгирӣ ва барои сабт додгоҳ иҷозат надод. Дар замони бозбинии парванда тафтиши аввалия ду вакили маҷлиси шаҳри Истиқлол Саодат Шарифзода ва Равшан Ҳасанов дар боздошт дар сизои рақами 1 шаҳри Буҷан нигаҳдорӣ мешуданд, вале ронандаи онҳо Акрам Исмоилов ба шарти берун рафтан аз маҳалли зисташ дар озодӣ ба сар мебурд. Зимнан баъди эълони ҳукм Саодат Шарифзода ва Ҳасанов гуфтанд ки аз ҳукм норозӣ ҳастанд. Онҳо бо роҳи қаллобӣ иншоотҳои давлатиро барои дигарон бо боварнома хусусӣ гардонида маблағи ҳангуфти онҳоро нагирифтаанд ва ҳамчунин Ҳасанов гуфт ки ӯ мақсади онҳо маслиҳати пора доданро ҳам ва амали пора доданро ҳам ба масъулони оҷонси назорати давлатии молӣ анҷом надодаанд. ҳукми ин се нафар ҳоло нерӯи қонунӣ нагирифтааст ва вакилони дифои онҳо ва пайвандонашон ва худи онҳо ҳам дар толори додгоҳ гуфтанд ки аз болои ин ҳукм ба зинии болоӣ шикоят мебаранд.